ӯ гуфт: бо писарам гап занен. ман бо ӯ суҳбат кардам. одами калон, боақл. ӯ гуфт: шайх, чизе ки модарам мега ростае. Кордҳое ки ҷинҳо ба тарафи мо мепартоянд, аз хонаи мо нест. яъне ки ин чӣ хел? ӯ гуфт: онҳо кордҳоро ба тарафи мо мепартоянд ба мисли намоишҳои церквӣ. Якта аз рост, якта аз чап. Амада ассалому алайкум бародаро. Хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман, Муҳаммад Шарипов. Бародаро, касе ки барномаҳои пешинаи ҳамин видеоро тамошо кардагӣ нестай, қисмҳои пешинаша ҳатман тамошо кунен. Баъд ин қисмша барои он хотире ки ин давоми барномае. Мумкин ки шумо аз ин барнома нафаҳмед ки гап дар бораи чӣ рафтестай, то аввалоша тамошо кардагӣ набошен. ва бародаро, пеш аз видеоро сар кардан, чун ҳар вақта ссилкаи дар комментарияи видео закрепит кардагӣ, ин барои шахсое ҳастае ки мехоҳанд дар бурди ҷангвор бозингаро пул кор кунанд. Ва ссилка будро ин регистратсия кунем, бинем ба наздики ки бой дора, ки ҷанг дора. Ва фаромӯш накунед дар вақти полни регистратсия кардантон промокоди канала истифода барен ки ин промокод ба шумо имконият метад то ки то 6000 рубла бонус ба даст биёрен. Ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепит шудагӣ. Дӯстон, бисёриҳо мепурсанд ки чаро одамо гирифтори беморӣ мешаванд, дар ҳоле ки во ҳам худшона, ҳам хонаҳои худшона ҳифз мекунанд. Ҳаст хеле саволи муҳим, яъне ки иштироки сурат дар хонаҳо ва ҳайкалчаҳои хонагӣ ва ҳамчунин телевизоре ки тасвир мекуна чизҳоеро ки худованда ба ғазаб меорад дар хонаҳои бисёр мусулмонҳо. Ман ба шумо ҳолатеро нақл мекунам, то ки шумо бидонен ва ёд бигирен ва бифаҳмен ки чӣ хатар дорад вуҷуд доштани ин гуна ашёҳо дар хона. И чӣ телевизорае бо ҳама каналош, смартфонае, бо ҳама гуноҳҳое ки дар дохили ӯ аст. Ва ҳамаи ҷалб мекуна ҳамин ҷинну шайтонҳоро. ин кор рух додагиай дар ҳолатҳои аввали оғоз кардани табобати ман. ӯ вақт ба ман як зан занг зад, зани солхӯрда. Дар ҳолате ки ягон ин сотовию тарелкаҳо вуҷуд надоштанд. ин антеннаҳое ки тамоми ин каналҳоро намоиш метаҳанд имрӯзҳо. ӯ вақте буд ки шахси антеннадоре ки телевизораш намоиш медод ягон каналҳои судана, метавонист бигӯяд ки антеннаи ӯ хеле ҳам сахтае. ин занг ба ман алоқа баромада гуфт: шейх, ҷинҳо моро ором намегузоранд, ба мо ҳуҷум мекунанд, моро лату кӯб мекунанд, ба тарафи мо корча мепартоянд. ман фикр кардам ки ин зан солхӯрдае, аз ҳамин хотир мумкине ки ақлаш осеб дидагӣ бошад. ман гуфтам: модарҷон, ту чиҳо мегӯӣ? ӯ гуфт: айни замон ки ман бо шумо суҳбат кардаистам, ман бо шумо тавассути телефон суҳбат кардаистам, ӯ боша пастелни биллиёра кашида гирифтесан, яъне ки простина. ӯро аз шкаф гирифта, баста аз оно шалаш месозанд. ман гуфтам: субҳоналлоҳ. Албатта ки одам дар аввали оғози кораш ин гуна корҳо қатъи рӯбарӯ шидагӣ нестае ва намедона. ман гуфтам: яъне ки ин чӣ хел? ӯ гуфт: бо писарам гап занен. ман бо ӯ суҳбат кардам. одами калон, боақл. ӯ гуфт: шайх, чизе ки модарам мега ростае. Кордҳое ки ҷинҳо ба тарафи мо мепартоянд, аз хонаи мо нест. яъне ки ин чӣ хел? ӯ гуфт: онҳо кордҳоро ба тарафи мо мепартоянд ба мисли намоишҳои церквӣ. Якта аз рост, якта аз чап. не ки ӯ ба мо намерасанд. Имрӯз мо дар сари миз нишаста хӯроки нисфи рӯзӣ мехӯрдем. мо 8 нафар будем. Ба назди мо як асбобе омад ки алаф майда мекунӣ. Аз ошхона рост омада дар каструл афтид, рост дар байни хӯрок. мо ҳама аз ҷомон хеста гирехтем. ҳолатҳои ғайриоддӣ. ӯ тирезаҳои моро мекушоянд. қувваи барқа хомӯш мекунанд. дари ошхонаро аз дарун маҳкам мекунанд. мо маҷбур мешавем ки дара бишканем. баъдан ман ба хонаи ӯ омадам. ӯ вақт ӯ дар Макка зиндагӣ мекарданд. ба хона ворид шудам, ягон чизи ғайриоддӣ надидам. лекин дидам ҳолатеро ки чӣ хел ӯ дари ошхонаро шикастагӣ буданд. Дидам ки чӣ хел шамолтияк кор мекунад, ки хеле ҳам сахт кор мекард. ман аз ӯ пурсон шудам: чӣ қадар муддат шумо дар инҷа зиндагӣ мекунед? ӯ гуфтанд: мо аввал дар дигар ҷо зиндагӣ мекардем. Дар ӯ хона ҳамин корҳо рух медоданд.
мо аз уҷа кӯчидем. Фикр кардем, ки аз ин озод мешем, мумкин е ки корбаст шава. Лекин баъди 2 моҳ ӯ моро дастгир кардан дар ин хонаи нав, яъне ки ӯ шуморо пайгирӣ мекунанд. мо дуо хондум, лекин ягон аломатҳо дар ӯ дида намешуд. дар он вақт мо телевизоре доштем, ки ӯра телевизори тоза ном мебурдем, яъне ки дар муқоиса бо телевизорҳои ҳозира. ӯра телевизорҳои тоза меномиданд бар он хотире, ки дар ин телевизорҳо намоиш дода мешид сериалҳо, ахбороти шабона ва мултикҳо. Телевизор хомӯш буд ва ман гуфтам, ин телевизора бояд ки барорем. Мусиқӣ гӯш мекунем? Не, гӯш намекунем гуфтанд. ҳатто худи телевизорам баъзе вақт тамошо мекунем. Лекин ман гуфтам, ки телевизора кушта ва тамоми расмҳоро аз хона барорем. ӯ мара гӯш накарданд, ӯ ба ин тавсияи ман гӯш накарданд, лекин оғоз карданд ба гӯш кардани сураи Бақара ва худшонам мехонданд. Минбаъд ин ҷинҳо ба ӯ осеб мерасониданд. Аз вақти баъди намози хуфтан то бомдода қувваи барқи ӯро хомӯш мекарданд. Дар ошхона ҳар корҳо рух медод. ашёҳо худ аз худ ҳаракат мекарданд. Дарзмол худ ба худ кор мекард. Ба мисли ҳамин дигар корҳо. Ба фарорасии субҳ ҳамаи корҳо ба поён мерасиданд. ҳамин гуна кор давом меёбад тақрибан 1 моҳ. Ва рӯзе ки тамоман ӯ хомӯш карданд ин телевизора, ҳама мушкилотҳое ки бо ӯ рух медод ба поён расид. ҳамун телевизори тоза. аз чӣ мо метавонем бигӯем дар бораи асбобҳову техникаҳое ки имрӯзҳо мо дар дастомон дорем? ба ӯ бетартиботе ки ӯ намоиш медиҳанд. Ва дар муқоиса аз вақтҳои пешина, имрӯзҳо ин телевизор ҳамавақт гирёна. Ва ҳамчунин имрӯзҳо дар як квартира як телевизор нест. Дар ҳар як ҳуҷраи кӯдакҳо алоҳида телевизор аст. ё ин ки дар тамоми хона 2-3 телевизорае. Ин ба он нигоҳ накарда, ки дар дасти ҳама телефонае ва чизҳое ки ӯ тамошо мекунанд аз чашми волидайн пинҳонае. ва чизҳое ки ин асбобҳо намоиш мета ғазаби худованду паёнбари ӯра саллаллоҳу алайҳи ва саллам меоранд. ман ин ҳодисаро ба шумо нақл кардам, то ки ба шумо хотиррасон кунам дар бораи чизҳои муҳим. ва ин ҳадиси паёнбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст дар бораи оне ки фариштаҳо ворид намешаванд ба ӯ хонае ки сурат ё ин ки саг аст. Паёнбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам фикр мекард, ки чаро Ҷабраил ин қадар муддати дароз намеояд. Ва вақте ки ӯ аз ӯ пурсон шуд, ӯ ҷавоб дод: мо фариштаҳо ба хонае ворид намешавем ки дар уҷа саг ё ин ки расм аст. яъне ки ҳатто ба хонаи худи таам паёнбари Аллоҳ наметонем. яъне ки ин тартиботи ҳастае ки мо ҳамавақт риоя бояд кунем. ва дар баъзе версияҳо ҳастае ки паёнбари Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармон дод ки кичукчаро аз хона пеш кунанд. ва дар дигар версияҳо гуфта мешавад ки ин як пардае буд бо расм ва ӯ фармон дод ки ин пардара бидаронанд. яъне ки мақсади ҳадис ҳамие ки паёнбари Аллоҳ ин кора ба дасти худаш накард ва қасданам накард. ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, ин ҳолат ба фариштаҳо имконият намедод ки ба хонаи паёнбар ворид шаванд. дар ҳоле ки ӯ худаш кардагӣ набуди кора ва мақсадам надошт, лекин онҳо ворид намешиданд. дар ин масъала олимоҳо ҳам гап задагиянд. ӯ мегӯянд ки фариштаҳо гуногун мешаванд. мисол мегирем фариштаи марг ва ҳамчунин фариштаҳое ки вазифагузоранд барои навиштани корҳои бадиву хубӣ. ҳамаи онҳо ворид мешаванд. аз дигар фариштаҳо бошад, ба чунин хонаҳо ворид намешаванд. вақте ки рӯшноии сунна хомӯш мешавад ва тағйирот ворид мешавад, бо ҳамроҳи гуноҳҳо дар ин лаҳза шайтонҳо паҳн мешаванд. ва чӣ кор мекунанд фариштаҳо? иҷора тарк мекунанд ҷойҳое ки тағйиротҳо ворид карда шудагиае. гуноҳу ширк бисёрае, барое ки ин гуна ҷойҳо тоза нестанд. ба ҳамин хотир агар ки хона ё ин ки хонаҳое бошад ки шаҳрвандон шикоят кунанд, вайра мо аз забони худи шайтонҳо шунавидагием. мо ба ӯ бовар намекунем, ба ҷинҳо бовар намекунем. агар ки мувофиқат накунад бо ягон чизи дар сунна буда, дар асоси дини мову шариат, дар китоби Аллоҳ ва суннаи паёнбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам. чӣ хеле ки дар ин бора гуфтагиае дар ҳадиси ояталкурсӣ. паёнбар ба Абу Ҳурайра гуфт, ӯ ростша гуфт, ба он нигоҳ накарда ки ӯ дурӯғгӯае. баъзе вақт ҷинҳо сухан мекунанд ва гап мезананд. ягон фоида аз муҳофизати бемор ва барномаи табобати ӯ нест. дар ҳоле ки телевизор гирён боша ва ӯ гуноҳа намоиш буда.
барои он хотире ки тавассути ҳамино мо ба ӯ ворид мешавем. як вақт ҷинни дар бадани бемор буда гап мезанад. як пиразани мусулмон, ӯ якто параст буд ва ҳатто ба бемор ёрдам медод ки намоз бихонад. ва ӯ гуфт ба Аллоҳ қасам мехӯрем ки ҳатто ҳами либосҳои Мики Маус ва дигар бозичаҳое ки бо во кӯдакон бозӣ мекунанд барои мо ҳамчун ба мисли як тирезае ҳастае ки тавассути ӯ мо ворид мешавем. бемор худша муҳофизат мекунад, не ки ҳамаи талошҳо бефоида мешаванд ба хотири маҳз ана ҳамин хел гуна хатогиҳо. ва баъзеҳо мегӯянд ки як каса дастгирӣ карда натонистанд. яке аз аъзоҳои оилае ки дар ҳамин хона зиндагӣ мекунанд, барои он хотире ки ҳуҷраи ӯ тоза, ӯ намоз мехонад ва гуноҳҳои калон намекунад. ва мо интизор шидем ҳамун лаҳзаеро ки ӯ ягон хатогӣ кунад. интизор будем ҳамун ҳолатеро ки бародарои ӯ мекунанд, бародарои ӯ ки дар ҳамин хона истиқомат мекунанд. лекин ҳамин хел мо ба ӯ ягон хел осеб расонида натонистем. дӯстони азиз, ҳамин хел ҳолатҳо бисёранд ва ин хел нақлҳо ҳам мо бисёр дорем. дар бораи расмову ҳайкалчаҳо, дар бораи чизҳое ки ман аллакай дар дигар суханҳом гуфтагим, дар бораи сеҳре ки мо дар хирсакча дарёфт кардем. ман нақл кардам дар бораи духтарчае ки бозича дошт ба намуди хирсак. вақте ки мо хонаро оби хондагӣ пошидем, духтар ба замин афтида доду фиғон мекард. баъдан дар ҳолати приступ ӯ дод зад: ту маро сӯзондӣ. ман нишастагӣ будам дар ҳамин хирсак, дар ҳамин бозича, дар ҳамин расм. вақте ки шаб фаро мерасид, духтарча маро дар оғӯши худаш мегирифт ва ман бо ӯ хоб мерафтам. биёед назар мекунем ба хонаҳомон. ва бештар одамо шикоят мекунанд дар табобати оҳиста. бисёр одамо шикоят мекунанд дар бораи оне ки фарзандошон дер шифо меёбанд. вақте ки ба хонаи ӯ ворид мешиданд, дар ҳуҷраи кӯдак хеле ҳам шумораи зиёди расмҳоро диданд. дар ҳама ҷо, дар деворҳо. дар ин ҳолат чӣ хел мумкинае ки шифо ёфтани кӯдака интизор шавад? чӣ хел шумо интизор мешавед ки шайтон ба аҳлу оилаи шумо ва ба хонадони шумо осеб расондана бас мекунад? аз Аллоҳи бузург хоҳиш мекунам ки ба мо кӯмак кунад. дар паноҳи Аллоҳ бошед.